ба номи худованди бахшандаву меҳрабон ва ниҳоят бораҳм. Ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. раҳмат барои ҳамон наворе ки пештар гузоштем. Шумо мақсад дастгириҳои бениҳоят хуб кардед. Худованд аз шумо розӣ бошад ва ҳамихел дастгириро фаромӯш намекунед. Ва бо дастгирии якдигар иншоаллоҳ ҳам кори мо, ҳам шабакаи мо ва ҳам наворҳои мо пеш меравад. Худованд аз шумо розӣ бошад. баъдан дӯстони азиз, вақте дохили сомонаҳои иҷтимоӣ мешавем, ҳамеша дар бораи мигрантҳо гап чап рафтеста, мақсад норасоии мигрантҳо дар асл дворник. Ман мегӯям ҳамаи мардуми руста уқа эътимод накунед ба дилсӯзишон, ба эҳтиёҷманд буданшон. вақте ки мегӯянд ки мо ба ҳамон мигрантҳо эҳтиёҷманд ҳастем, мақсад онҳо ба мо лозим ҳастанд ва ҳар хел гапу чап нисбати ҳамаи мигрантҳо гап мезананд. вақте зимистон шид, ӯ қавм, ӯ мардум эҳтиёҷ ба мо пайдо мекунад, то ки раҳошона мо соз кунем, тоза кунем, озода кунем ва бемалол саҳар ба ҳазур ба кор равона биёяд. вақте ки гармӣ шид, тирамоҳ шид, тобистон шид, баъд ӯ митинг эълон мекунанд ки мигранти нам не нужни, штоби так гапу чап бисёр мешавад. барои ҳамон ин бадбахтҳо просто так ирӯз зуршон омадагие дар навор дидесен, худшон тоза кардестанд, барфора худшон руфтестанд, худшон чӣ кардестанд бо сабаби набудани дворникҳое. вода дворник дар корае ки вақте чуркаву тудаву суда буга хаб када кор кунанд. Не, имсол ки машаққат кашидестанд, азоб кашидестанд, худшон ба дасташон белу лапотка гирифта кор кардестанд ва мегӯяд ки нам дворники нужен, мигранти нужни, туда-суда. барои ҳамин ба иё бовар накунем, иё инсонои хуб нестанд. чӣ хеле ки як шахсияте гуфтанд ки шумо гуфт мехезед имрӯз дар ин зимистон, дар ин барфӣ, мегӯед ки муроҷиат мекунед ки мақсад бар мо муҳоҷирот дар корае, эҳтиёҷ ба муҳоҷирот дорем. лек гуфт вақте тобистон мешавад, гармӣ мешавад, шумо боз митинг нисбати ҳамаи мигрантҳо эълон мекунед ки они нам не нужны, мы хотим, чтобы они уезжали свое родину туда-сюда. мақсад мо русиро наметавонем ба шумо пурра фаҳмонем. хубш ки ҳамин забони тоҷикӣ худмоқади гап занем. ҳамин суб вода бародарҷонои азиз бовар накунед. вақте ки хати шумо муроҷиатҳои хуб мекунанд, мисол акбарҷан мегӯянд ёки азҷан мегӯянд, дигару дигар мегӯянд, шуби вода бовар накунед. то что ё дар ин зимистон мо ба оҳо лозим ҳастему, дар тобистон бошад ӯ нисбати мо митинг эълон мекунад ва мегӯяд шумо мега ай рӯзи омадин фасодкорӣ зиёд шид. дар асл ҳамин мо мардуми муҳоҷир дар оҷа набошем, фасодкорӣ дар инҷа бисёр мешавад. дар бӯи баҳчон истода наметавонем. барои ҳамин худо нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. раҳмат барои дастгирӣ, раҳмат барои боварӣ. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад.